салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 23 феврал ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. дар пойтахти Тоҷикистон баъди гармиҳои баҳорӣ рӯзи сешанбе ногаҳон барфи зиёд борид ва тибқи пешгӯиҳои маркази ҳавошиносӣ фардо ҳам дар пойтахт ва манотиқи марказӣ бориш идома мекунад. ҳарорати ҳаво дар ҳудуди 1 дараҷа мебошад. бориши шадиди барф дар манотиқи кӯҳдоман боиси фаромадани тарма ва марги дасти кам 2 нафар шудааст. рӯзи 23 феврал дар роҳи айни шаҳристон падару писар Ҳайдар ва Усмон Шокировҳо савори мошин аз баландии 58 метр сарозер шуда ҷон доданд. кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ ба ронандаҳо машварат додааст ки феълан аз сафар ба манотиқи кӯҳӣ худдорӣ кунанд. фаромадани тарма инчунин дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд ва ҳам Душанбе Хоруғ мушоҳида шудааст. дар маҷмӯъ дар 3 рӯзи охир дар ҷумҳурӣ 5 нафар бар асари фаромадани тарма кушта шуданд. дар як зиндони Вена ҷасади Роҳат Алиев, домоди собиқ ва як мунаққиди шадидлаҳни президенти Қазоқистон Нурсултон Назарбоев пайдо шуд. мақомот мегӯянд Роҳат Алиев худкушӣ кардааст, вале вакили дифоаш ба ин чиз бовар надорад. Роҳат Алиев аз тобистони соли 2014 бо дархости Қазоқистон ки ӯро дар даст доштан дар куштори 2 корманди Нурбонг дар соли 2007 муттаҳам мекунад, дар боздошт нигаҳ дошта мешуд. худи ӯ ки баъди фирор аз Қазоқистон дар соли 2007 дар Вена зиндагӣ мекард, ҳамеша ба бегуноҳиаш пофишорӣ карда ин иттиҳомотро дорои ангезаҳои сиёсӣ меномид. чанд сол пеш ӯ китоберо нашр кард ки хусусиёти раҳбарии Назарбоев ва сирри талошҳояш барои ҳифзи қудрат дар Қазоқистонро фош мекард. ва ҳоло дар суҳбат бо мо шореҳи масоили Қазоқистон дар радиои Озодӣ Мирҳат Шарифҷон аст. Мирҳат, салом. ҳоло манобеи дасти аввал ки ҷузъиёти ошкоршавии ҷасадро нашр мекунанд, худкушии Роҳат Алиевро мавриди шубҳа қарор доданд. иттилое ки ин манобеъ мегӯянд чист ва метавонед бо мо дар миён гузоред ҳоло? Деталей-то никаких в принципе и нет. Дело в том, что мы только можем опираться на данные, ҳоло ҷузъиёти зиёд дар даст нест. мо ҳоло танҳо ба матолибе такя карда метавонем ки матбуоти Австрия нашр кардааст. раиси зиндон гуфтааст ки ҷасад дар дохили ҳаммоми утоқи зиндоне пайдо шуд ки дар он Алиев нигаҳдорӣ мешуд. ин зиндон зиндони маъмулии аврупоист. вале Алиев дар ин охирҳо аз масъулон дархост карда буд ки ӯро ба як бахши тиббии зиндон интиқол диҳанд то он ҷо бо омӯзиши парвандаи ҷиноияш машғул бошад. яке аз вакилонаш гуфт ки як рӯз пеш, яъне дирӯз бо Алиев вохӯрда буд ва ҳеҷ нишонаи онро ки одам дар фикри худкушӣ буда метавонад мушоҳида накардааст. Роҳат Алиев як одами хеле сарватманд буд ва ӯ на як балки чанд вакили дифоъ дошт ва онҳо аз ин ҳодиса таконзада шуданд. 3 вакиле ки гуфтаанд ба худкушии ӯ бовар надоранд мегӯянд, ҳоло ба натиҷаҳои таҳқиқоти бетараф умед мебанданд ки воқеиятро бозгӯ кунад. Никакой речи о самоубийстве быть не может, поскольку никаких моментов, которые бы указывали на какую-то депрессию или еще что-то, не наблюдалось. Вот. пас агар фарзияи худкушӣ неву куштор дуруст бошад, то куҷо имкон дорад ки ин одам мавриди ҳадафи хадамоти махсуси кишвараш дар як зиндоне дар маркази Аврупо дар шаҳри Вена қарор гирад? Ну, я хочу привести здесь слова Мурата Кетибаева, это оппозиционный деятель, который находится в Польше. мехоҳам суханҳои Мурод Кетибоев, як сиёсатмадори мухолифи ҳукумати Қазоқистонро ёдовар шавам. вай баъди шунидани ин хабар гуфт ки ин танҳо кори дасти хадамоти махсуси Қазоқистон аст, чунки ҳама мухолифони Назарбоев кушта мешаванд. ҳоло хеле душвор аст ки дар бораи кушта шудани нафаре дар як зиндони маркази Аврупо суҳбат кунем. ман ҳаминро медонам ки ҳама ҳоло дар Қазоқистон онҳое ки маъракаи зидди Назарбоев шурӯъ кардаи Алиев баъди соли 2007ро мушоҳида мекунанд, ба худкушии ӯ шубҳа доранд. ҳамин чиз ҳам маълум аст ки марги Роҳат Алиев барои Нурсултон Назарбоев дар ҳамин марҳалаи сиёсӣ лозим буд. ба наздикии интихоботи риёсатҷумҳурӣ қабл аз вақти Қазоқистон баргузор мешавад ва як моҳ баъд бояд мурофиаи додгоҳии Роҳат Алиев шурӯъ мешуду
дар он матбуот ҳам бояд ширкат мекард. аз ин рӯ аз байн бурдани ӯ ба манфиати Назарбоев мебуд. Контролируемые структуры объявил о том, что сейчас будет проводиться ранние президентские выборы за год. Ташаккур. Мирҳат Шарифҷон, шореҳи масоили Қазоқистон дар мақомоти Тоҷикистон бо нигаронӣ аз афзоиши ҷиноятҳои марбут ба терроризм ва тундгароӣ мегӯянд, ин падида ба амнияти миллӣ ва ҳатто якпорчагии кишвар таҳдид мекунад. дар нишасти ҳамкории минтақавӣ ва чораҳои муассири мубориза бо падидаи террористиву ҷангиёни хориҷӣ ки дар душанбе таҳти сарпарастии Созмони амнияту ҳамкории Аврупо оғоз ёфт, роҳҳои муассири мубориза бо афзоиши сафи ҳаводорони ҳаракатҳои ҷиҳодӣ баҳс шудааст. Абдуқодир Муҳаммадиев, муовини якуми додситони кулли Тоҷикистон, гуфтааст, Тоҷикистон дар пӯсти худ натиҷаи фаъолияти эмиссарҳои созмонҳои террористии байналмилалиро санҷидааст ва гуфтае терроризм ба мушкили ҷаҳоние табдил ёфтааст ки ягон давлат ба танҳоӣ наметавонад бо он муқобила кунад. қурби доллари амрикоӣ дар Тоҷикистон боло рафта ба 6 сомонӣ наздик шудааст. дар саррофиҳои душанбе ду рӯзи охир арзиши пули миллии Тоҷикистон дар ҳудуди 5 сомониву 93 дирам ва дар Хуҷанд то 6 сомонӣ боло рафтааст. дар Хуҷанд барои харидории доллар дар баъзе нуқтаҳои саррофӣ навбатҳои тӯлонӣ мушоҳида мешавад. иқтисоддонҳо мегӯянд сабаби болоравии қурби доллар аз сӯи дар коҳиши интиқоли пули муҳоҷирон ва аз тарафи дигар дар набудани бозори маҳсулоти умдаи содиротӣ дар марҳилаи кунунӣ аз ҷумла алюминиум ва пахта мебошад. чунин вазъ метавонад боиси боло рафтани қимати маҳсулот шавад, мегӯянд иқтисодшиносон. дар душанбе нахустин академияи хусусӣ ҳунарпешагӣ ва мусиқӣ ба кор шурӯъ кард. ин мактаб ки дарси актёриву овозхониро бо сабки замонавӣ омӯзиш медиҳад, ҳоло корро бо 30 шогирди аз 7 сола боло шурӯъ кардааст. дар ин мактаб ҳунарпешаҳои касбӣ ҳам дарс медиҳанд. муассиси академияи ҳунар Сулаймон Сафарови 28 сола аст ки баъди хатми мактаби ҳунарпешагӣ дар Москав ва нақшофаринӣ дар филмҳои русӣ ба Тоҷикистон баргашта тамоми маблағҳои ҷамъкардаашро барои ташкили мактаб сарф кардааст. ҳамаи педагогои мо фақат хурсанд шуданд. афсӯс ки хай ягон шахс ёрдам мекард, сарпараст мешуд, ёрдам мекард, бо мо нақсар бо хубтар мешудем, бо хубтар тайёр мекардем. гузориши комил дар ин бора дар вебсайти Радиои Озодӣ дастрас аст ва барои дарёфти ахбору видеои бештар ҳамчунин метавонед ба шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳамзамимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ